саволҳои дигаре ки дар ин ҷо пеши ман ҳаст, ман барои шумо мехонам. устод мегӯяд ман 3 сура медонам ва ҳамаи намозҳоямро бо ҳаминҳо мехонам. оё ман назди худо гунаҳгорам? бародарони азиз, ба намоз хондану бо ин 3 сура мақсад шумо намозҳоро адо кардан, ҳеҷ вақт шумо гунаҳгор пеши Аллоҳ намешинед. иншоалло шумо аҷр мегиред, шумо савоб мегиред, зеро ки шумо ибодат кардесед. вале ҳаракат кунед ки адади сураҳоро зиёд кунед, зеро агар намози 4 раката бошад, дар ҳар кадоми ӯ як сураи алоҳида хонед, ин беҳтар мешавад аз ӯе ки ту маҷбуре ки як сурара мисол дар ракати 4 бо такрор бихонӣ. агар чӣ қадар одами пиронсоле боше ки дигар ҳеҷ имконияти дар зеҳни ту гирифта набошад, як узрай, лекин вақте агар қудрату тавоноит бошад, дар ин кор ҳеҷ вақт тамбалӣ накун, ҳеҷ вақт беаҳамиятӣ накун. ҳаракат кун ки сураҳои қуръона зиёд ҳифз кун, то дар намозҳот аз ҳар сураҳо бихон, бо иншоалло ира савобушу бо ира аҷрш болотаре. хоб саволи дигар кардан, гуфтанд устоди азиз, намозро дар мусофират бо одамони ҳамон ҷо ҷамоат хонем ё танҳоӣ фақат қасрро хонем? намозро дар мусофират бо одамони ҳамон ҷо ҷамоат хонем ё танҳоӣ фақат қасрро хонем? вақте шумо як ҷои сафар мекунед ки ҳукми мусофира мегиред, мақсад дар мазҳаби худмон гӯем ҳисоби 90 километр. вақте ки шумо аз хонатон ирода мекунед ки ман фалон шаҳр мерам ё фалон ҷо мақсад истироҳат мерам ё фалон ҷо шикор мерам, ҳамин масофаи тай кардагӣ ту 90 километр аст. аллакай модоме ки ҳамин масофа 90 километр бошад, шумо аз дохили ҳамин шаҳр ки берун шуден, аллакай мусофиред. шумо он раҳбара намозҳое ки иборат аз 4 раката бошанд, мақсади ман намозҳои фарзай, 4 ракат фарзи пешин, 4 ракат фарзи аср, 4 ракат фарзи хуфтан, инҳо мақсад 2 ракати хонда мешавад. бисёри бародарон мегӯянд нияташ чӣ гуна аст? ният кардан бигзорам 2 ракат фарзи пешин. қаср гуфтан дар кор нест. ин қаср худаш ба маъное омадааст ки шумо намоза қаср кунед, яъне намоза кӯтоҳ кунед. кӯтоҳ карданаш ҳамие ки 2 таша мегирӣ, 2 таи дигаш мемонад. барои ҳамин шумо гӯед ният кардан бигзорам 2 ракат фарзи намози аср, рӯй овардан ба қибла, қибла ба ҷиҳати каъба, дигар қасрша нагед. ва роҳ да шумо қаср мехонед, анаку ӯ шаҳреро ки шумо ният карден, агар дар унҷа нияти шумо аллакай 90 километр, шумо ҳукми мусофира гирифтед. инҷа да дуюм чиз бо эътиборай, нияти истодани ту чӣ миқдорай? агар то 15 рӯз бошад, ту мусофирӣ. то 15 рӯз, яъне намозҳои 4 ракатара 2 мехонӣ. 3 ракат фарзи шом мисли худаш 3 ракат боқӣ мемонад. ё дар атрофи суннатош агар сафари мақсад бисёр саростимагӣ дошта бошӣ, метавонӣ ки ҳам фарза хони суннатҳоро тарк кунӣ. лекин агар имконияту шароиту фароҳамид хуб бошад, суннатҳоро ҳамон мисли худаш мехонӣ, иншоалло аҷр ва подош мегирӣ. зеро пайғамбарам дар сафар алахусус дар фатҳи Макка
ҳадисо барои мо шумо мегӯяд ки намози зуҳора хонданд ки аз зумраи намозҳои нофила буданд. ё ишроқ мегӯем ё сари афтоб мегӯем. барои ҳамин яъне дар сафарам нофила хондан ин аз суннати пайғамбаромон ҳисоб мехӯрад. барои ҳамин суннатҳоро асли худаш мехонем. анаки мақсади шумо агар то 15 бошад, лекин мақсади ту аз 15 зиёд аст, яъне 16 рӯз аст ё 20 рӯз аст ё зиёд аст, ана инҷада шумо аллакай дар роҳ қаср хонден, унҷа рафтанда намозҳоро дига пурра мехонед. зеро шумо ҳамчун одами ҳамунҷа ҳисоб мехӯред, муқим ҳисоб мехӯред. зеро нияти шумо ай 15 рӯз зиёд аст. вале агар шумо рафтену нияти шумо то 15 буд, яъне мусофир, ё дар роҳ рафтен дар як масҷиду ҷамоата дайроб карден, ай пушти имоми ҳамун минтақа шумо намозҳоро пурра мехонед. ихел нашавад ки бо ду раката хониву салом битиву оно давом додам, ин намози ту ботил аст. аз пушти имоми ҳамун минтақа ту пурра мехонӣ. агар ба шарте ки аз худтон як кас пеш бидроя, ҷамоат набошад, ин ҳолата шумо намоза қаср мехонед, яъне ду ракат мехонед. агар худ танҳо ҳам хонӣ, худ ҳам ду ракат мехонӣ, зеро ту мусофирӣ. як шахс бо танҳоӣ намоз хонда истода бошад, мо метавонем ки аз ду ё сеюм ракъати фарз бо ӯ ҷамоат ният кунем. яъне шумо меоед ки як нафар дар масҷид намоз хондесай, дар ҳамин ҳолат шумо дарҳол аз пушти вай ният кунед, яъне ният мекунед, аллоҳу акбар мегӯед. ӯ нафаре ки албатта худ танҳо мехон, вақте ки шумо аллоҳу акбар гуфтен, вай нияти шуморо мекунад ки аллакай дар пушти ман нафаре иқтидо кардааст. агар дар дуюмам бошад, дар сеюмам бошад, дар чорумам бошад, шумо албатта метонед ва метонед як тараф. вақте ки шумо нафаре намоз хондестай, бояд ҳатман воҷибай дар гардатон ки ба вай иқтидо кунед. вақте вай ки салом дод, шумо дар давоми намоз мефаҳмед ки чанд ракат аз ӯ дер карден, як ракат бошад ё ду ракат бошад, хеста баъд ӯ ки салом дод, шумо салом наметен. шумо хеста намозҳои мисол як ракат ё ду ракатона давом метен. ӯ салом дод, шумо салом наметен. мехезен бо ҳамун нияти бастагитон сураи фотиҳаро мехонен, зами сураро мекунен ва мақсад чикор мекунен. агар як раката дер карда бошед, мешинен аттаҳиёта қади дурудош мехонен, ду тараф салом метен. агар ду раката дер карда бошен, вақти як ракат хонди, мехезӣ боз сураи фотиҳаро мехонӣ, боз зами сура мекунӣ, мешинӣ, ана баъди ду ракат баъд аттаҳиёта қади дурудош мехонӣ, салом метӣ. агар ба шарти 3 раката бошад, 3 раката боз мехезӣ барои сеюмаш. анамин тариқ баъзеҳо мегӯянд ки вақте агар мақсад ду раката дер карда бошӣ, бояд якта бихонӣ, бишинӣ, аттаҳиёта бихонӣ, баъд бо бихонӣ. инш ҳам ҳаст, лекин ин сурате ки ман гуфтам, инш барои шумо осонтар аст ва иншоалло дуруст аст, ягон зиёне ба намози шумо надорад. як масъалаи дигарам ҳаминҷа гӯям. вақте омаден, дар ҳол мисол аллоҳу акбара фаромӯш накунед, омада дарав дастотона набандед, зеро аллоҳу акбар гуфтан ҳаминҷа фарз аст. агар ҳаминро нагӯед, шумо намозтон дуруст намешавад. аллоҳу акбар мегӯед, дастҳоро мебандед. ва шумо агар имома дар рукӯъ биёвед, ракъатша ёфтед, яъне як ракати хон, яке меред ки дар рукӯъ дайровш мекунед, шумо аллоҳу акбар бигӯед, дар рукӯъ бидроед, рукӯъда дайровш карди, агарчи як тасбеҳрам дайров кунӣ, то раката дайров кардай, баъди намоз дигар ӯ раката нахон. лекин агар омадӣ ки имом дар саҷдай ё дар ҳолати аттаҳиёт хонданай, иқтидо кун, бишину, вале ӯ ракате ки мисол аллакай дер монд, ӯ аллакай дер шуда ҳисоб мехӯрад.
او رکعت بعدی سلام دادن امام تو چیکار میکنی؟ ادا میکنی.